бинандагони гиромӣ, дар ин қисмати барнома суҳбати фосилавие дорем бо профессор Мисбоҳиддин Назриқулов вобаста ба шахсият ва осори Камоли Хуҷандӣ. Ҷашни 700-солагии Камоли Хуҷандӣ бо қарори ЮНЕСКО ва по пешниҳоди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ин бори дигар собит месозад, ки ҷомеаи ҷаҳон аз адабиёти пурғановат, аз тамаддуни бои тоҷикон эътироф мекунад ва ба он арҷ мегузорад. хуб мешуд дар оғози суҳбат ба ин нукта равшанӣ меандохтед. барои миллати тоҷик Камоли Хуҷандӣ гузашта аз он ки шоир аст, адиби тавоно ҳаст, шахсияти миллӣ аст, шахсияти адабии миллӣ аст. Камоли Хуҷандӣ аз ҷумлаи шоирине аст ки парвардаи фазо ва муҳити адаби сарзамин ва сарзамини ҷуғрофиёӣ ва хоки қаламрави Тоҷикистон аст. аз ин ҷиҳат шахсияти Камоли Хуҷандӣ гузашта аз шахсияти шоирӣ аст, ҳамчун шахсияти миллӣ барои мардуми тоҷик моҳии ифтихор ва сарбаландӣ аст. таҷлили ҷашни бузургони мисли Камоли Хуҷандӣ хушбахтона дар давраи истиқлолият яке аз рукнҳои асосии сиёсати фарҳангпарварии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор гирифтааст, ки ин бисёр падидаи хуб аст. ҳам барои омӯзиши паҳлӯҳои ноомӯхтаи ҳаёт ва иҷодиёти Камоли Хуҷандӣ заминае барои ҷусторҳои нав пайдо мешавад ва мо шоҳид ҳастем, ки аллакай то ҷашн чанд китобҳои муҳим чоп шуданд. аз ҷумла аз тариқи нашрияти адиб девони Камоли Хуҷандӣ чоп шуд, ки ин аз он ҷиҳат муҳим ва иқдоми хубе буд, ки дар асоси як нусхаи қадима чоп шуд. яъне девони Камоли Хуҷандӣ дар асоси як нусхае ки то ҳол муаррифӣ нешуда буд чоп шуд ва маҷмӯи ғазалоташ дар бар мегирад. ҳамчунин ҳамин девон, ҳамин нусхаи хаттие ки нодир қарор аст ки рӯзҳои наздик дар шакли комил илова бар девони ғазалиёт дигар навъҳои шеърӣ ҳам ки аз Камоли Хуҷандӣ боқӣ мондааст фарогир чоп мешавад. шахсиятҳои мисли Камол тавассути мероси адаби пурғановати худ ба фарҳанги ҷаҳонӣ дурдонаҳое замм карданд, ки аз нигоҳи муҳтаво, аз нигоҳи арзишҳои ахлоқие ки ин девон дорад, маҷмӯи сурудаҳои Камоли Хуҷандӣ дорад, ҳамчун мухотаб метавонад ҷомеаи ҷаҳонӣ қарор бигирад. яъне бо осори бузургоне мисли Камоли Хуҷандӣ пояҳои фарҳангии тамаддуни ҷаҳонӣ устувортар мешавад. бузургдошти чунин шахсиятҳо дар тарбияи худшиносии миллии ҷавонон чӣ нақше дошта метавонад? таҷлили ҷашнҳои амсоли бузургдошти Камоли Хуҷандӣ ва шахсиятҳои адабии дигар ҳатман дар тарбияи насли ҷавон аз чанд ҷиҳат муфид аст. пеш аз ҳама, агар ҳамеша доимӣ дар доираи барномаҳое ки дар мактабҳои таҳсилоти ҳамагонӣ ворид шудааст омӯзиш адабиёти Камол ва инчунин дар барномаҳои тахассусие ки дар донишкадаҳои тахассусӣ омӯзонда мешавад, пайваста амалӣ мешавад ва баргузории чунин чорабиниҳо ки бори дигар диққати кулли ҷомеа, кулли муҳаққиқон ва Камол ва осори Камол нигоронда мешавад. ҳамчунин ба воситаи садову симою дигар воситаҳои ахбори омма ҳаёти иҷодиёти Камол тарғиб мешавад, шеъри Камол тарғиб мешавад. ба ин восита як рукни муҳиме аз рукнҳои фарҳангии мо тарғиб мешавад ва як чеҳраи адабӣ муаррифӣ мешавад. дар ин ҷаҳоне ки аксар ба моддигароӣ ҷавонон таваҷҷӯҳ доранд, тарғибу ташвиқи шахсияти адабии Камоли Хуҷандӣ, шахсияти миллӣ ва ҳамчун шахсияти миллӣ, ҳаёту ва иҷодиёташ, осори ӯ барои тарбияи худшиносии ҷавонон ҳатман мусоидат хоҳад кард. ҷаззобият ва маҳбубияти шеъри Камоли Хуҷандӣ дар чӣ зоҳир мешавад?
کمال در مرحله زندگی کرده است که در این مرحله ادبی ما شاعرانی توانای غزلسرا داریم. مثلا شعر کمال، شعر حافظ شیرازی، شعر سعدی شیرازی یا شعر ناصری بخارایی، اینها در یک حلقه به هم نزدیک ادبی سراییده شدند. همشان شکوه و شهامت خاص خودشان دارند و اگرچه در این میان حافظ شعشعی شعر حافظ اعتبار شعر حافظ جهانگیرتر است، اما این شخصیت هم که نامبر کردم، حتی امیر خسرو دهلوی و حسین دهلوی، اینها نیز از جمله ادیبانی هستند که با کمال هنر سخن گفتند و شعر اینها نیز در زمانی که اینها ایجاد کردند و هم در زمان ما اینها را گویندهشان را با همچون یک شخصیت دارای سبک فردی، سبک به خود خاص که از دیگر ایجادکاران فرق می‌کند معرفی می‌کند. تشکر زیاد. بینندگان گرامی، یادآور می‌شویم که در این قسمت برنامه صحبت داشتیم با پروفسور مصباح‌الدین نظریقلوف. در ادامه برنامه پس از شنیدن چند مصرع شعر از ایجادیات این شاعر شهیر، ما را همکارانمان از نوگانی‌های عالم تکنولوژیا در جامعه معاصر آشنا می‌کنند.